тахминан 3-4 дақиқа пеш ҳамун ҷоҳати гузашта гардид. мушоҳидаи изи пои гавазн ки ҳар бинандаро аз пайи худ мебарад. мехрова ана ҳаминҷода гаваз бухоравӣ дурона ҳамон тараф сарбти тарзан. оё медонед ки нафаре бо ҳамин тахаллус наздики 30 сол муқими бешаи палангон буд. шинои оромонаи мурғобиҳо ва сайру гашти нозуконаи онҳо дунёи дигарест дар олами зебоӣ. давутози ҳайвонҳои даштӣ ва паруболзании паррандагони нодир таъсирбахшу ҳайратафзо боқӣ мондаанд, вале сирри аслии ин зиндагиро танҳо табиат медонад. бешаи палангон маконе ки тамошояш муҳаррики андеша мегардад. тасвири минтақаи зебову пурасрури бешаи палангон дар филми мустанади 100 мӯъҷизаи табиат. рӯзҳои наздик дар телевизиони илм ва табиат.